салом алейкум дада. ва алейкум ассалом. ба дарс. ман нагиро насхо бошам. дадаи 100 сомона мошин дар аз худ ки намеягам чӣ хӯрем? дадаш ба хаёлам 10 писар надорем. барои дигарон ку меёбем. раҳмати калом. бачаҳо шумо ба дарс намеравед? ту хонданги ягон хизматчи занг зан маълимда. ромиш хулаҷон калга ки шуруъ доштае намешине баронтона. бефаросат аз ҳамин мошини қимат хариданам падарат одоб омӯзонат намешавад. хулаҷон даҳатона нигоҳ карда гап зане. рафтан гиртира киман кад бетарбия. салом алейкум. командир заводгоҳи шаҳр каптан гиёзода. ҳуҷҷати ронагӣ. салом алейкум. нашунохте командир? ҳуҷҷати ронагӣ аст. суръати ҳаракатон тез бад. аслан бехатаритон бастагӣ нест. муҳтарам ронанда. ҳоли ҳуҷҷата ба мебурем метехтон командир. درمی آب بخرم؟ مایل اما هنوز سیدین خطی و چشم دوای نیسته؟ سلام علیکم اصال چو؟ برای درست برا بیا کافی چه زنیم با میریم. بگی دسته؟ تا پاو خواه نداری؟ دسته بگی. алло милисия. چخالی گازو دیشتی تو؟ беодобию бадаахлоқӣ бас аст. ҳар гуноҳе ки карде дар назди қонун ҷавоб медиҳед. ёрии таъҷилиро ҷазалед. давлат седач қурбонич бо моддаи 237 қисми 3 банд 1 кодекси ҷиноятӣ ҷунтаисон гунаҳкор шуда бо ин модда. волидайни азиз, беҳуда нагуфтанд ки фарзанд азиз, вале одобаш аз ӯ азизтар. ҳамчунин фарзанди некро боғи падар ва фарзанди бадро доғи падар гуфтанд. тавассути ҳамин суд ва коллегияи судӣ бояд ба парвандаҳои ҷиноятии суди шаҳри душанбе шикоят ва эътирози кассатсионӣ овардан мумкин аст. раиси кунанда судяи суди ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе нурайзода см. маҷлиси судӣ пӯшида эълон карда мешавад. мо фарзанд тарбия кардем ки хизмати модар ватана кунад, на ин ки ҷинояткор. инсон тарбия кардан дар кор. инсон. шумо боғбонед. ончунон ки боғро нигоҳбин мекунед, ҳамон гуна самараи онро хоҳед дид. дар тарбияи фарзанд ҳаргиз саҳлангорӣ раво надоред, то ба нокомӣ ва фарҷоми баъд рӯбарӯ нашавед.